ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. тобови ҷангвари вазни нимёна UFC Карлос Пратес оиди муҳорибааш зидди Иен Гери фикрҳои худро баён кард. ман дар UFC ҳамагӣ 1 сол шуд ки баромад мекунам ва аллакай дуюм маротиба аст ки маро дар муҳорибаи асосии турнир мемонанд. ман 4 нокаут 4 бонус дорам ва ҳама ин дар 1 сол. ӯ бошад 4 сол шуд ки дар UFC баромад мекунад ва дар ин 4 сол ӯ ягон маротиба дар муҳорибаи асосии турнир баромад кардагӣ нест. агар хато накунам, ӯ дар тамоми карьераи худ ҳамагӣ 1 маротиба бонус гирифтааст. ӯ доимо бо қарори доваро ғолиб мешавад ва ӯ ҷангвари хеле дилгиркунанда аст. ҳозир ӯ дар муҳорибаи асосии турнир баромад мекунад, танҳо ба он хотире ки ман ӯро интихоб кардам. фикр мекунам ки ӯ дар ин муҳориба ҳатто аз муҳориба зидди Шавқат Раҳмонов дида пули зиёдтар ба даст меорад. ва дар охир вақте ки ӯ баъди муҳориба ба ҳуш меояд, мегӯяд ки Карлос Пратес раҳмат, ту ба ман кӯмак карде ки пули калон ба даст орам, гуфтааст Пратес. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Карлос Пратес ва Иен Гери аллакай шаби 26 ба 27 апрел дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҷангвари бебохти вазни ним сабуки UFC Мавсар Евлоев гуфт ки агар бо чемпион Александр Волконовский муҳориба гузаронад, бо чӣ гуна нақшаи ҷангӣ мебарояд. фикр мекунам ки агар ман бо волк вохӯрам, пас ман ӯро дар назди сетка идора мекунам ва ба ӯ иҷозат намедиҳам ки аз ман гурезад. ҳамон вақт ӯ маҷбур мешавад ки бо ман зарбазанӣ кунад. ӯ хаста мешавад ва ман ӯро мешиканам, чунки медонам ки ман бақувваттарам ва гӯштини ман зуртар аст, ки ман ӯро тамоми 5 раунд идора карда метавонам ё ин ки дар замин бо тариқи усул шикаст медиҳам. дар муҳориба зидди Стерлинг ман 100% нияти дар стойка кор кардан доштам, чунки UFC гуфтанд ки ман ғалабаи фаврӣ надорам ва доимо гӯштин мегирам. ман хостам ки ба онҳо исбот кунам ки зарбазании хуб дорам, аммо нашуд, чунки рақиб бо ман гӯштин гирифт. зарбазании худро нишон додан душвор аст вақте ки рақиб танҳо дар замин кор мекунад, гуфтааст Евлоев. ва дӯстон, бояд қайд кард ки то ҳол маълум нест ки UFC ба Мавсар Евлоев муҳорибаи унвонӣ медиҳанд ё не. чемпиони вазни нимёна UFC Билол Муҳаммад гуфт ки барои муҳориба зидди чемпиони вазни сабук Ислам Махачев розӣ намешавад. не, ман зидди Ислам Махачев муҳориба намегузаронам. ӯ ва дастааш барои ман корҳои зиёд карданд, сахт кӯмак карданд ки ман бо ӯ ҷангида наметавонам. аз ҷониби ман танҳо эҳтиром ва садоқатмандӣ. дар вазни сабук ҳаст ҷангвароне ки муҳориба зидди онҳо барои ислам маъно дорад. муҳориба бо Ҷейсон Гейҷ маъно дорад. Педи Пимблет ғалабаи дурахшон ба даст овард ва ӯ хеле машҳур аст. Чарлз Оливера интизори реванш аст. ана оиди Илия Топурия бошад, пас фикр мекунам ки Топурия бояд ки як муҳориба гузаронад пеш аз оне ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ диҳанд. барои ислам боз бо як ҷангвари вазни ним сабук ҷангидан ягон маъно надорад, чунки боз одамоне пайдо мешаванд ки ӯро барои ин кор танқид мекунанд, гуфтааст Муҳаммад. дӯстон, чӣ гуна ки мебинем худи чемпион ин муҳорибаро намехоҳад, лекин ташкилот мехоҳанд ки Махачев дар вазни 77 килограмм бо ғолиби муҳорибаи Билол Муҳаммад ва Ҷек Дела Маддалена ҷангад. барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. албатта аён аст ки агар Маддалена ғолиб шавад, пас дарҳол муҳорибаи ӯро зидди Махачев ташкил мекунанд, лекин агар ки Билол Муҳаммад ғолиб шавад, пас номаълум ки чӣ гап мешавад. ба фикри шумо дӯстон, UFC Билол Муҳаммадро маҷбур карда метавонанд ки бо Махачев муҳориба гузаронад ё ин ки не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.